Assalomu alaykum umidvoron aziz a'zoини гурӯҳи Ангур ва Буғ. Имрӯз 24 июни соли 2023 ва ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам, як эксперимент мекунем, озмоиш, ва мехоҳем дарахти писта шинонем. Ман дирӯз 50 дона пистаро манам дар бонка тарк кардам як шабона рӯз ва як шабона рӯз ин пӯст дорад, дидед, ҳамаш пӯст дорад дар даруни об. Инаш аллакай бепӯст. Рӯзи дигараш имрӯз пӯсташро гирифтам ва дидам, ки ҳамаш шукуфтааст, манам хеле кушода шудааст. Ва баъд дар даруни ҳамин контейнер аз қисми поён ҳамин салфетка мондам, сичоқи коғазин, аз қисми болоаш боз ҳамин сичоқи коғазиро мондам. Бинед, ки як мартаба бинед, ки ман мепӯшонам, ҳамаш кушода шудагиам 50 дона. Ва баъд ҳамин хел коғазро аз болоаш пӯшондам. Ва пуррагӣ даруни ҳамин контейнерро мондам ва маҳкам кардам. Дар ин ҷо парниковый эффект мешавад. Худо хоҳад 3 рӯз пас ин пистачаҳои мо нерзада ҳамин қадар кабутак мебуроянд ва баъд гирифта дар даруни халтачаҳо мешинонам. Ваяшро ҳам навор мегирам, ба шумо нишон медиҳам. Ва мана ин пистае, ки имрӯз тар кардам, чунки 50 дона кам будааст. Ман халтача имрӯз кардем, 100 дона зиёд шуд ва боз як 50-60 дона дигар тар кардам. Инро ҳам паго аз пӯсташ ҷудо мекунам, то паго худаш мекафад, ин дар даруни об варам мекунад ва баъд инро ҳам ҳамин контейнерда ҷо мекунем. Ин динангиҳоро як тараф ҷамъ мекунем, инро мемонем, болаш алав мемонем ва дигар контейнер мемонем, фарқаш нест. Мана ин навор оиди озмоиш кардан дар бораи шинондани писта. Худо хоҳад рафти шинондани ҳамин писта, калоншавии ин писта, пайванди ин пистаро худо хоҳад насиб бошад наморем. Агар ҳамдиёрони азиз, ба шумо ман нишон медиҳам. Мо бояд худамон ёд гирем шинондани писта, калон кардани писта, пайванди писта, ки дигар ҳамин халқи тоҷики мо аз ҳамин писта бисёр дастрас кунаду озодона дар ҳавлияҳояшон шинонад, чунки писта дар замини обӣ ҳам мешавад, дар лалми ҳам мешавад. Мегӯяд халқ бисёраш, ки писта оба нағз намебинад. Не, ҳама чи обро нағз мебинад. Лекин оби ки як шабу рӯз аз бехаш мегузаштагиро, албатта писта не ҳама дарахт вайро нағз намебинад, ки ба бехаш об рафта истад. Хай бед нағз мебинад. Мана мевадиҳандаҳо он қадар нағз намебинанд аз он ҷумла писта. Лекин обро нағз мебинад, ки тобистон ҳар ҳафта 10 рӯз 15 рӯз об тед. Агар ин беҳтарин писта мешавад. Писта обро нағз намебинад, мегӯяд халқ хавотир мешавад, ки дар заминҳои обӣ намешавад. Мешавад беҳтарин бо 1-2 соли аввал ҳар ҳафта об додан дар кор, ҳар як 3 рӯз пас об додан дар кор. Вақте ки писта нав замин лалмида бошад, агар дар ин гармии тобистон 40 градуса. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. боз ман дар оянда 3-4 рӯз пас наворро идома медиҳам.